Наврӯз Воҳидов аз ноҳияи Вахш довари асосӣ аст. ҳайати асосии дастаи Эсхатаро метавонед бубинед. Дмитрий Стажила дар хати дарвоза, рақами 31 Асроров, рақами 21 Фирдавс Чакалов, рақами 14 Иброҳимхон Эшонхонов, рақами 82 Ҷаҳонгир Эргашев, рақами 18 Фатҳулло Фатҳуллоев, рақами Санҷар Ихсибоев ва рақами 9 Шавкати Ҳотам. Тарҳи ҷойгиршавӣ 4 чанаса Меҳрубон Ғаффорзода, рақами 6 Муҳаммад Кам. Инак иҷоза дода мешавад. Партофти тӯбро мебинем. Хело хуб фикр карда буданд ин таркиб. Барқчӣ дар бузии охири худ натиҷааш бисёр хуб аст. Ва фурсати бисёр олӣ. Имконияте ки инҷо акнун ба гол оварда мерасонад. Дақиқаи 45-уми бозӣ ва рақобатҳои даври 20-ум ҳам бошад. Бо усули қайчӣ ё мисоли навбатӣ тӯб ва фурсати бисёр хуб. Ҳисоб баробар мешавад дӯстони гиромӣ. Миқдор тарвок наменамуд. ҳуҷуме ки то ҷои ғайриинтизор ба гол оварда расад буд бо иштироки дастаҳои мазкур. Барқчӣ дастае аст ки бештари бозигарони ин тим ҷавонон мебошанд ва бисёр ҷавонони болаёқат ҳам ҳастанд онҳо. Ва фурсати навбатӣ ва бо ҳисоби калон шикаст хӯрдан. инҷо фурсати навбатӣ, зарба ва гол. ҳисоб дӯстони гиромӣ 1-2 мешавад. ва ҷафов дӯстони гиромӣ инҷо акнун бубинед чӣ гуна аз дифоъгари бо таҷриба Сиёвуш Асроров мегузарад ва тӯбро ба дарвоза равон мекунад. Сиёвуш аввал кӯшиш кард баргардонад тӯбро, аммо тӯб ба худи Шерзод рафти рақобат бо Регартада аст. Дар дақиқаи 87-ум дар ҳамин майдон голи ғалабаовари Эсхатаро ба ҳадаф расонда буд. довар ишора мекунад ки бозӣ бояд давом ёбад. дар ҷаримагоҳ тӯб ба даст нарасида буд. инҷо дӯстони гиромӣ тӯб ба даст расид, вале ибтидо ба зонуи бозигари дастаи Барқчӣ расида буд. бубинед боз пас ба камеру чап Дилшодҷон Каримов, ирсоли тӯб ба сӯю Санҷар Ихсибоев аз ҷои худ ҷарид, аммо натавонист ки ирсоли тӯбро мебинем. аслан ин ба зарба монанд буд. боз як талоши дигари бозигарони Эсхата. мубориза давом дорад. вазъияти хатарнок аст ва дӯстони гиромӣ довар ба марказ ишора мекунад. инҷо таври нову шумо мебинем дар муборизаи китф ба китф. ҷаҳонгир Эргашев беҳтар буд назар ба Муҳаммад Кам. ҳуҷуми навбатӣ онҳоро мебинем. вазъияти хатарнок аст бо иштироки бозигарони дастаи Барқчӣ. фурсат ва имконият аз даст меравад. ва бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ садои ҳуштаки довар Наврӯз Воҳидов аз анҷоми ин рақобати бисёр ҷолибу диданӣ ба мову шумо дарак медиҳад. ҳисоби ниҳоии ин бозӣ 2-2 мусовӣ аст. кало бозии ҷолибу диданиро махсусан дар қисми дуюм мову шумо дидем. дар нимаи якум